Мачки чи? Чанқа дӯст чуҷон? Чуч. Чанқа егадур. Мачакш. Агар айму гапомон якташ бугу. Чикорш мекунем? Па бигирим чикорш кунам? Бофу, бофу чума намедонам. Ай карданош гуле. Қичоқш меги? Як қичоқш меги шури. Нул ба нул, нул ба нул, нул ба нул. Оҳо, камта гап пеш бира. Камта гап. Ай баниш не охи. Ана имҷа. Булес, булес, булес. Тамом дале? Марҳамат ку. Ваалайкум салом. Ака, шумо юристе? Ман дар юрист дар кора. Марҳамат ку, ҳуқуқшиносам. Не, ака, ман дар ҳуқуқшинос не, ман дар юрист дар кора. Бе, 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 ҳамун ҳуқуқшинос худаш юрист мешава. Марҳамат ку. Чӣ проблема дорӣ? О, биши. Марҳамат ку, бародар. Бародарҷон, ту худат медонӣ, ки ҷо омадӣ? Иҷа сохтори давлатӣ ай. Ҳангоми пеш ай омадан одам яхча ба тартиб медурора, я оинада нигоҳ мекуна. И чӣ ришай, бародар? Охай, ака, хитам ина риш дорӣ ку. Ман айни ҳол декрет даям. Мегуфтӣ. Яки ӯ дузи сахт ай. Ҳамун сағира? О, ҳамун сағира. Неамаки, кадом диз айхонаш медиза, кадом диз сепичкаву гӯшпори зани, модари, хоҳарша медиза. И хеле темои стрёмный қати диза олуда наки, айб мешава, амаки. Баъзеша мебинам, мефаҳмам, кафелои туалетшона дизидай, бурдай, фурӯхтай. Марги ҷавонӣ те, марги ҷавонӣ. Ай дизи ҳаром кишиди, ба айхонаи худ медизи. Вай диз нест охи, амаки, темои стрёмный дизи хеле темои стрёмный намекуна, амаки. Миргай вай. Сари кафтаро да қавр ёра қапида, ҳамаша қурбонӣ карданд дар кор, ҳамара ридан, ҷазир кардан, запороть кардан. Амаки, как раз имоҳа квартира пулишон надодагӣ нестанд, дафшон мекунем, имрӯз ба пага кадестам.